соат ба вақти прогара сода ҳаст ва ман Шоилгул Хоҷа чун ҳамеша дар ҳамин вақт барои суҳбат бо шумо меоям, яъне дар рӯбарӯи шумо дар озоди видео канали мустақими мо дар YouTube то ин ки сархати хабарҳои рӯзро ба саҳми шумо бирасонам ва барои мулоқот баъд аз 3 соат дигар ба барномаи хабарӣ даъват кунам ки 15 дақиқа идома мекунад ва фарогирии мавзӯи ҷолиби Тоҷикистону ҷаҳон, яъне мавзӯъҳои рӯз аст ва фикр мекунам чун ҳамеша дар ин суҳбат ва суҳбатҳои баъдӣ низ моро ҳамроҳ хоҳед буд то ин ки дар ҷараёни таҳаввулоти тозаи Тоҷикистону ҷаҳон бошед. Хуб, қабл аз он ки бозам дигар бора дар барномаи хабарӣ вохӯрем, ман руҷӯъ мекунам ба сархати хабарҳое ки то ҳол дар дасти ман ҳаст. вазорати дифои Русия шаҳраки низомии пойгоҳи 201 дар шаҳри Кӯлобро ба ихтиёри Тоҷикистон месупорад. қарори мазкур ҳамчун ҷуброн барои ҳузури пойгоҳи низомии Русия дар Тоҷикистон қабул шудааст. ҳанӯз 4 соли пеш Русия нирӯҳояшро аз Кӯлоб ба минтақаи Лоҳор ки дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ мебошад кӯчонда буд. ҳамчунин вазорати дифои Русия тасмим гирифтааст шаҳраки низомии пойгоҳи низомии 201 Русия дар шаҳри Бохтаро низ ба Тоҷикистон супорад. чаро дар барномаи хабарӣ бароятон маълумот медиҳем. танҳо ёдовар мешавам ки пойгоҳи низомии 201 Русия бузургтарин пойгоҳи низомии ин кишвар дар хориҷ аз он мебошад ки ҳудуди 7000 низомиро дар бар мегирад. тибқи шаҳрномаи ба имзо расида миёни Тоҷикистону Русия, пойгоҳи мазкур то соли 2042 дар Тоҷикистон ҷойгир хоҳад шуд. дар ҳоли ҳозир ин пойгоҳ дар наздикиҳои Душанбе ва Бохтар аст. шишаҳои сиёҳмехоҳӣ пули бештар супор. шурӯъ аз ҳафтаи оянда иҷозатнома барои сиёҳ кардани шишаи мошин 27% гарон мешавад. аммо мутаваҷҷеҳ бошед, ин қарор ба ронандагони таксиҳо ва мусофирбарҳо дахл надорад, зеро ба онҳо умуман додани иҷозати шишаҳои сиёҳ тира ё хира манъ шудааст. ҳанӯз охири соли гузашта ширкатҳои хадамоти таксӣ дар Душанбе аз кормандони худ хоста буданд то аз истифодаи мошинҳои сиёҳшиша даст кашанд. ҳарчанд сиёҳ кардани оинаи мошинҳо дар Тоҷикистон нишоне аз сарват ва намоиши он пазируфта мешавад, аммо бархе аз ронандагон мегӯянд сиёҳ кардани шишаи мошин танҳо ба хотири худнамоиштиҳӣ нест, балки як зарурат низ ҳаст. дар ин бора дар барномаи хабарӣ баъд аз камтар аз 3 соат дигар бо шумо суҳбат хоҳем кард. гурӯҳи таҳқиқотии созмони милал мегӯяд дар вилояти Шинҷон-Уйғур ва умдатан мусулмоннишини Чин тақрибан 1 миллион уйғурро дар урдугоҳҳои тарбиявӣ нигаҳ медоранд. аммо мақомоти Чин токунун ҳар гуна интиқоду иддао дар бораи урдугоҳҳоро беасос хондаанд. вале дар барномаи имрӯз суҳбати як нафареро барои шумо пешниҳод мекунем ки аз ин урдугоҳ раҳо шудааст ва мегӯяд ки ягона гуноҳаш ин аст ки мусулмон аст. дурбинҳои шаҳри бехатар шумораи талбандаҳоро дар пойтахт муайян мекунад. дар 3 моҳи аввали соли равон тавассути ин дурбинҳо садҳо талбандаву оворагард сабт шудаанд. масъулини маркази шаҳри бехатар ҳолатҳои талбандагиро дар шаҳр назорат намуда ба мақомоти полис хабар медиҳанд. ҳадаф аз ин иқдом ҳам кам кардани мавриди талбандагӣ дар пойтахт гуфта мешавад. ба таъкиди мақомот амалии гадоӣ як нав вайрон кардани тартиботи ҷамъиятист ва бояд дар пойтахт ки шумори сайёҳону меҳмонон зиёд аст чунин амал ба чашм нарасад. дар айни замон як корманди маркази шаҳри бехатар дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфт дар сурати мушоҳидаи талбандаҳо дар пойтахт тавассути дурбинҳои назоратӣ онҳо аз ин амал ба полиси роҳ ё нозирони минтақавӣ хабар медиҳанд то ӯро аз хиёбон дур андозанд. вале бархи талбандаҳои воқеан ҳам муҳтоҷи кӯмак бозам дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфтанд агар бо кор таъмин мешуданд дар чунин ҳолати оҷизӣ барои талбандагӣ ба кӯчаҳои шаҳр намебаромаданд. ин гузориш баъди 3 соати дигар тақдими шумо бинандагони азиз хоҳад шуд. як марди 24 солаи сокини ноҳияи Вахш ба гумони куштани ҳамсараш боздошт шудааст. вазорати умури дохилии Тоҷикистон мегӯяд ки ин мард рӯзи 24 март бо ҳамсараш ки дар батн тифли 3 моҳа доштааст вориди муноқиша шуда ва ӯро бо чойник ба сараш мезанад. ба гуфтаи манбаъ дар пай ин мард ҳамсарашро бо рӯймоли дар сараш буда боғӣ намуда бо корд 3 маротиба ба тарафи чашми рост ва 1 маротиба ба қисмати камараш мезанад ки дар натиҷа ӯ ба ҳалокат мерасад. вазорати умури дохилии Тоҷикистон мегӯяд ки ин мард сипас дар дохили ҳуҷраи хона истиқоматӣ чоҳ канда ва ҷасади ҳамсарашро он ҷо пинҳон мекунад. ва бозам ба гуфтаи мақомот дар ҳоли ҳозир дар нисбати ин мард парвандаи ҷиноятӣ боз шуда ва тафтишот идома дорад.
سیل از نگاه کودکان یک سازمان مبارزه با سیل با نتیجه گیری از آزمون ویژه بین کودکان معین کرده است که اکثریت درباره این بیماری و راه‌های سرایت آن معلومات ندارند. هدف از برگزاری چنین آزمون را مبتکران در بلند برداشتن آگاهی ساکنان تاجیکستان درباره بیماری سیل و جلوگیری از تبعیض بیماران معنی داد میکنند. در عین زمان سازمان نیدرلندی مبارزه با سیل میگوید راه‌های نوی را برای معالجه بیماری سیل استفاده میکنند که نتیجه های خوب هم داده است. در همین حال بعضی طبیبان تاجیک بیماری سیل را اجتماعی مینامند و میگویند با این کسلی اساساً مردم گرفتار میشوند که شرایط مناسب زندگی و غذای خوب ندارند و از روی حساب‌های رسمی 30% تاجیکستان در زیر خط فقر به سر میبرند و هر نفر آنها در ماه کمتر از 190 سومانی خرج میکند. تعداد گرفتاران سیل در تاجیکستان باشد بیش از 5000 گفته میشود، اما اینها تنها نفرانی هستند که بیماری خود را به طبیبان آشکار کردند. تعداد آنهایی که بیماریشان را پنهان می‌دارند و طبابت نمیگیرند متاسفانه معلوم نیست. و طوری شما هم پای بردید در این باره ما یک گزارش داریم که در برنامه خبری در برابر موضوعهای دیگری روز پیشنهاد شما بینندگان عزیز می شود. فراموش نکنید ساعت 1 به وقت پراگ ما با شما وا میخوریم در همین جا، یعنی در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب. و همین گونه اگر شما در سایت ما باشید، یعنی در وبسایت رادیو آزادی www.azadi.org، بازم ساعت 1 به وقت پراگ می توانید ما رو در پخش مستقیم تماشا کنید. ولی اگر نتوانید در پخش مستقیم ببینید باکی نیست، چون ما ثبت برنامه رو در شبکه‌های اجتماعی میگذاریم و از آنجا میتونید ما رو پیدا و ببینید. تا ملاقات بعد از 3 ساعت دیگر.